Комиссияҳои доимӣ, яъне ба мо доданд, шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ зиёда аз 3263 нафар, яъне дар хориҷ муайян шудаанд. Аз ин то дастур 1775 нафар баргаштанд, баъди дастур 1206 нафар баргаштааст ва ҳамагӣ 2981 нафарро ташкил медиҳанд онҳое, ки ба ватан баргаштаанд. Ва тибқи иттилооти расмӣ 282 нафар, яъне дар ҳамин донишгоҳу донишкадаҳо мондаанд ва қисмате аз онҳо, яъне тариқи ғайриқонунӣ дар он ҷо ҷамъ шудагӣ ҳастанд. Албатта, Тоҷикистон зидди он нест, ки шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон дар хориҷи кишварҳои исломӣ таҳсил кунанд. Мо вақте ки донишҷӯи ғайрирасмӣ мегӯем, одатан он донишгоҳу донишкадаҳое дар назар дошта мешавад, ки фарзандои миллати моро, мисол, бо ҳамон ҳаракатҳои ифротию дигар чизҳо ҷалб мекунанд, баъзан амалҳои ношоиста вай мешавад. Ҳамино. Омилҳое, ки боис мешавад як навҷавон ё ҷавон ба ҳаракатҳои тундгароёна ё ки экстремистӣ, ифротгароӣ ҷалб шавад ё ки даст бизанад, омилҳои гуногун ҳаст. Баъзе аз онҳо, ки хуб, сода ва зуд дастрас мешавад, ин аст, ки дар айни ҷӯшу хурӯши энергияи ҷавонӣ онҳо ниёз ба тахлияи энергия доранд ва мутаассифона иттилооти кофӣ аз равандҳои иҷтимоии муҳит ё ки аз ҳодисаҳо, падидаҳои муҳити худшон надоранд. Баъд як хусусияти гароиш ба дин дар ҳамин синну сол дар онҳо ба шакли беназм рух медиҳад. Яке аз равоншиносони бисёр маъруфи Амрико, ки асосгузори Анҷумани равоншиносии тарбиявии Амрико будааст, дар синни 15-солагиро дар воқеъ синни ҷӯшу хурӯши ҳамин хел эҳсосоти беназм дар ҷавонон медонанд. Барои ҳамин баъзе аз ин ҷавонон, вақте ки аз назорати тарбиявии падару модар ё муҳити тарбиявӣ дур мемонанд, мутаассифона бо гирифтани иттилооти ғалат дар бораи дин ва оин ва таҳти таъсири хабаррасониҳо ва таблиғоти ғалати хориҷӣ қарор мегиранд, гароиш пайдо мекунанд ба чунин ҳаракатҳо ва чунин ҷараёнҳо. Инҳо ба умеди ин ба ин гуна гароишҳо таваҷҷӯҳ мекунанд ё тамоюл пайдо мекунанд, ки ҳамин гароишҳоро ва ҳамчун дини воқеӣ мепазиранд ё ки қабул мекунанд. Ин ҳам ба хотири надоштани маълумоти кофӣ аз ҳамон ҳаракатҳо ва ҷараёнҳои ифротӣ ҳаст, ки имрӯз мо дар дунё шоҳиди ҳоли онҳо ҳастем. Ҳоло баъзе аз онҳо ба хотири ба даст овардани манфиат шояд бошад, чунки ҳар кадом аз ин навҷавонҳо яке аз хусусиятҳои дигаре, ки ҳаст, онҳо ҳатман таваҷҷӯҳ, навҷавонон таваҷҷӯҳи зиёд барои таъмини махсусан моддии ояндаи худ доранд. Яке аз хусусиятҳои навҷавон ҳамин аст. Самти барои ба даст овардани манфаат ҳам метавонанд. Пас яке аз омилҳо на омили эътиқодист, балки омили ба даст овардани манфиат ҳам метавонад бошад. Ин мавзӯъ, ин баҳс хеле густарда аст, китобҳои зиёд, калонҳаҷм ҳам дар ин замина навишта шудааст. Ҳоло ба шакли хулоса метавонем ҳамин омилҳоро пайдо Яъне мумкин ки омилҳои иқтисодӣ шавад, омилҳои ҳатто динӣ, ақида шавад, ҳатто омили набудани маърифат шавад. Дониш нест, савод нест, мактаб нахондааст, ҳамин зудбовар аст. Яъне ин тангназарии, мисол, таассубам метавонад ба он оварда расонад, ки ҷавонои фирефта кунанд. Муҳим он аст, ки ҳамон фарзанда барои ҳамин Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар қабул шуд. Ба чи? Ба мақсаде, ки падару модар вазифаи худашон нисбат ба фарзанд иҷро кунанд. Агар падар фарзандро таълим диҳад, ба мактаб монад, дониш гирад, бача фарқи бади неку бада кунад, яъне тамизи неку бад кунад, агар вай медонад, ки вай ба куҷо, барои чӣ даъват карда истоданд. Модоме ки вай тамизи неку бад намекунад, вай, мисол, андешаю ақидаи солим надорад, вай истифода мебаранд, аз содагӣ истифода мебаранд, аз эҳсосоти динӣ истифода мебаранд.